То як савол ами бисёр мақсад вай мекунад, сари мара гиҷ мекунад ки ҳозир дар ҳамон бозорҳои Тоҷикистон дар ҷойи гӯштфурӯшӣ гӯштҳои Қазоқистон ва Беларусия омадагиаст арзон. Дар бисёри ҳамон нуқтаҳои гӯштфурӯшии бозорҳои Тоҷикистон ҳамоно аз Беларусия ки онҳо мақсад куфр ҳастанд, чӣ хел ҳалолу ҳаром будани онҳоро мо аз куҷо фарқ мекунем ки зиёд инсонҳо истифода мекунанд. Онҳое ки оварда истодиянд мегӯянд ки мо худомо мусулмонҳои иҷора мегирем, мусулмонҳо бисмиллаҳ Аллоҳу акбар гуфта тариқи забҳи исломӣ кушта истодаанд гуфта даъво доранд. Яъне агар воқеан як тоҷик ё ки фарқ надорад мусулмон дар Беларусия агар ба тариқи исломӣ забҳ карда агар гусел кунад ҳалол аст. Ман дар Молдавия будам. Гӯшти ҳалол мушкил аст дар он ҷоҳо. Баъд як ҷое рафтам ки гӯспанд дорад, бисёр гӯспанд дорад, ферми калонуд аст. Рафта дидам ки дар беруни ферма як мошини фурӯи калон истодааст. Гӯспандҳои тақрибан 25 кило, яъне на аз гӯспандош хуб аст нисбати баъзе гӯспандҳои 10 килоинае ки ҳаст, хеле не 25 кило, 30 кило гӯшт кардагӣ, гӯсфандҳои ях кардагие бор карсудиянд. Гуфтам ин куҷо меравад? Гуфт Ӯзбекистон. Дар омадам ки молдавано куштудиянд. На бисмилло, на Аллоҳу акбар, онҳо насронӣ ҳастанд. Ҳамин хел каллае мегирад, меғуронад ба як тараф. Бозӣ карда кушта истудиянд. Ҷигаре мегирад, дар боли ҳамин замин ғурон шудааст. Замини хай стяжка кардагӣ. Об шланкати шуштагӣ ҳаю, лекин ҳамин хел. Қассобои мо бинед, қассобои тоҷик ҳатто ба гӯшт об намерасонад. Гӯшт ҳамин тоза меистад. Ман ягон қассоби ҳалолу пока надидам мисли тоҷик. Яъне хел гӯспанда мекушад, ягон ҳоҷати мисол шланкати баъзе давлатҳода гӯспанда мешӯяд. Чӯш дига чиркин расид. Ҷам чирка намерасонад қассоби тоҷик. Ино гӯшта ҳамин хел мекушанд, заима мепартанд, ҳар хел ғайр аз ин ки бисмилло нагуфтанд, тибқи шариат забҳ карданд. Дидам забҳ сараша гирифт шудааст. Хунбурум шудааст, лекин бидуни бисмилло. Аммо ҳаром аст ваям. Бечора мардуми Ӯзбекистон гуфтам капаш сӯхт. Аку Туркия ҳам ҳамин корро мекардааст. Лекин Туркия ҳамун забҳ мекардагиш беята тоҷики арақхӯро меовардааст аз бозор. Намоз намехонад. Аз дин ҳеҷ чӣ намедонад, лекин тоҷик, мусулмон, яъне ки даъвои ислом дорад. яъне рӯйхати мусулмононда ҳаст аз рӯи ҳисобу китоби дунё. Яъне гӯё ки ҳалол шуда кун. Туркҳо ҳамин қадар кор мекардааст. Ӯзбекҳо ақалла ҳаминам намекард. Яъне молдавано кушта фиристодан шудааст. Барои ҳамин он бародарое ки гӯшт аз Беларусия мебиёранд, боварии том комил дошта бошанд ки агар гӯшта воқеан чиҳо кушта бошад, яъне мусулмонҳо тибқи шариат кушта бошад, ҳалол аст. Лекин бигузор ҳалол бошадам гӯшти яхкарагӣ нахаритон ҳаракат карда. Дуруст аст ки якон арзон аст, шароити ҳама наме бародарон гӯшти свежи харидан ба. Лекин 1 кило гӯшти яхкарагӣ харидани ҷошба 0.5 кило гӯшти свежи харид беҳтар. Я даҳан расад маззи гӯшт баю ҳалолу пок ҳам свежи. Он яхкарагиҳо аз нигоҳи илми тиббам хуб ғизои солим нест гӯшти яхкарагӣ. Валлоҳу аълам.